Туро чун падари миллат хондам, ба ту меҳрамро аз ҷону дил додам, бо ту аз тоҷик буданам мефахридам, туро пешвои тоҷикон хондам. Туро мо дӯст медорем, Иззат Амон, туро ҳеҷ гоҳ танҳо намегузорем мо, тоҷикон. Баҳри озодии ту ҷонамонро мекунем қурбон, поятро бӯса мекунад Эмомалии Раҳмон. Вақт фаро расид, аз хоби гарон хезед, эй тоҷикон, пешвоямонро бурданд аз пеши чашмамон. Эй хоини миллат Эмомалии Раҳмон, Иззат Амони моро амонат баргардон. Аввалан, салому дуруди бепоён ба кулли мардуми тоҷик. Бародарони азизи ман, вақти он фаро расид, ки аз хоби гарон бархезему пешвои муҳоҷиронро ҳимоят кунем. Агар Эмомалии Раҳмон пешвои миллат мешуд, бародар Иззат Амонро дастгирӣ мекард, ки миллаташ, халқаш дар мулки бегона хорузор нашавад. Биёед, гиребони ҳам бигирем, аз як гиребон сар барорем, пешвоямонро ба наздамон баргардонем. Иззат Амон шахсе буд, ки ба пеши он кас мерафтем, аз ранҷу азобу шиканҷаи худ қисса мекардем, он кас ба дарди мо малҳам мешуд. Мо диламон кӯҳ буд, ки мо Иззат Амон дорем, аз азоби ғарибӣ парво надорем. Сад афсӯс, имрӯз хоини миллат онро рабуд. Биёед, мо нагузорем, ки дар ранҷу шиканҷаи онҳо бародари мо Иззат Амон қарор гираду аз байн равад. Бас аст, бас аст хаб кардану бас аст ғулом будан. Биёед, хаб накунем, ғулом намонем. Талаб мекунем, ки пешвои муҳоҷиронро ба муҳоҷират баргардонад.